Ассалому алейкум дӯстони азиз ва мухлисони канали Душанбе шоу. Барои бисёриҳои мо ҳозир маълум ай ки Расия рафтан нашидест ай сабаби пандемия. Ай Расия бугӯем зависит ҳаст бисёри бародарои мо хато намекунем барое ки хай бисёри бародаро зависит ай роҳҳои ҳамун Расия рафтан ҳаст ай бародаро ва яке айму роҳоша имрӯз дар ҳамин навор шумо тамошо мекунед. Каседа муҳимай Мархамад навора то охирша тамошо кунед ва маълумот барои худтон дарёфт кунед. Ва ҳар як шахсе ки ҳамин навора тамошо мекунад пеши худаш хулосаи худша бояд худаш бирора гуфти русо худаш бояд решат куна ки ба ҳамин роҳ ҳамон одам да рафтан лозим ҳаст ё ин ки нест. хароҷотошам ҳамаш гуфта мешавад дар ҳамин навор ва одамҳое ки шуморо каме ҳам бошанд ёрдам мекунанд контакт яъне номерҳошонам мешавад. боқи хай навора тамошо кунед, хулосаотона дар коммент фикрҳои худтона бинависен, чӣ саволе дорен тамошои бо фароғат. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ина бародаро ман дар 46-ам ина сумкам иншааллоҳ ҳамин шаб соати 3 саҳар регистратсиям сар мешавад. иншааллоҳ соати 6 палё дорам. ин самолёти Somon Air номордаҳо компанияи туркӣ мерем. Турсия мебу اومدیم در استانبول رسیدیم. یعنی ایرپورت استانبول. من در مینسک اومدم. проверка کردم همه ништяк. Она инака. Ина водитель. Короче, Москва рафтестим иншаллах. Да хақм дуо кунем. Сог саломат. Айна ман. Ина инҷара Минск меган, Минск. яъне ки Беларусия. не ки пиздец хнакай. Пиздец. меган он бода касе хӯрад ки завқе дорад. чиста барои одамои завқманд ки дар ҳамин конкурсу розигиришҳо завқ дорану бозӣ мекунанд. барои ҳамин ма тавсия метавонем ки ана як бозии калон ки албатта дар шаҳри Душанбе сехонага тамоми қонуну қоидааш хати ремонт ҳамин буридӣ медурӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. 4 та автомобил ва ногуфта намонад ки якташ мерседес сечка объёмни мешини фақат ситаш мекунӣ. 3 та опели дастойни ва ногуфта намонад ки касе ки билета бисёртар мехара як та некси дига падарка. 100 та конверти 500 сомона. 10 та телефонои смартфон. 10 та телевизори плазмавӣ. калон ва ногуфта намонад ки 10 та дига планшет.
شما میخواهید که آید این کنکورس معلومات داشته باشید، تنها در کانال دوشنبه شو در آمده تماشا کنید کی صاحب خانه میشود و کی صاحب ماشین میشود. کانال دوشنبه شو در کامنتار از ذکر کنید. مرحمت در آمده معلومات پورا رو گیرید. بلیت هیچ که بسیار نگرفتین، مرحمت کنین خیلی بلیت رو فروختگین، دیر نکنین. با 1200 روبل صاحبی یک این ماشین یا که خونه یا که دیگه پریزوی ماشین. اینا مرحمت رقم های واتساپ کارت در روی اکران است.